тамошобинони азиз, умеддорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, як навор пешниҳод мешавад баҳри шумо аз бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна, магазин рақами 91, контактҳои худи савдогар дар рӯи экран ҳастанд. нависед, чизе ки намефаҳмед нависен, дар бораи доставкашон, дар бораи нархошон пурра карда шумода нишон медиҳанд. хулас навора тамошо кунед, агар писандтон омад метавонед ки нависен. ина марҳамат, нархи навои курпачаҳои новинка пешниҳоди шумо мегардад. ҳамин вишифкадорш чанд смай? ассалому алайкум дӯстони азиз, мехоҳед ки дар хона шишта маблағҳои нақс кор кунед, пачка коробка бор зиёдӣ маҷбурӣ нахаред. ширкати Атоми шумода беҳтарин варианта пешниҳод мекунад. дар 6 моҳ ҳамалӣ як бор харид мекунед ва соҳиби ойлик мешавед. харид маҷбурӣ нест, регистратсия бепул, ойликҳои нақс, беҳад кори осон. рақамҳо дар рӯи экрана, оиди кор банависед, хушрӯ шумода мефаҳмонем. 7,500 сомон, 4 болишту 4 курпача. Анамино дутаи дига вай лула болишт падарка будай духтарако. марҳамат, анам вишифкадор хушрӯ рангша метавонед дархост кунед. 3 метраи пурраяй? 3 метри пурраяй. дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд бо размери хичон, мисол ки 4 метра заказ мекунанд, 5 метра заказ мекунанд курпача, нависен тайёра мекунанд. пад заказам мекунанд тайёр. ана инаму чи металлико? ина металликози модашидагиай 4000 сомон комплекташ. мана иям лула болиш дорад? инам дута лула болишт падарка дорад дохилашда 4 вай болиштанам хе. мана диден 4000 сомон, 3 метраи пурра. ина ду тарафа, ҳар ду тарафаш металликая. ина хел новинка. ана и тарафда металликора нишон метем аввал, баъд дигар сина нигоҳ мекунем. ина коричневиёш чанд сумай? 2200 сомон, иям 4 болиш дора. ана ин намудаш чи? то ҳамин кабута? 2200 сомони. ина чанд ранг дора? ҳамин намуду, ҳам парда, ҳам қолин, ҳам майчи, ҳамин ранг, ҳамин намуду металликози модашидагиай. ина комплекти тайёрш 2200 сомон будай духтаро. ира астаракошон дигар хелая велюрай. ана инош як рангай. ана инош бошад однотонный. хулас 2200 сума. ана и вишифкадор чи? 2500 вишифкадор ҳамроҳи 4 болишташ. а инош чи? 2700 сомон, 3 метраҳо. ина нигоҳ кунед то ҳамҷара. ина чанд моделиш ҳастай? 2700 сомони бисёр хушрӯ, пахтаош нағз андохтагиай. ана и савзо чандай? ана и савзош бошад 3000 сомон. иш чи кабуташ? кабуташ 7500 сомон. ана коричневи поён чи? 2800 сомон ҳамроҳи болишташонай. болишташонам хелиян, ҳамашонам хелияй. ай хамилён чанд сумай? ина марҳамат, каси да хамилён дар корай 1800 сомон. имхе комплекти хамилён ранги хушрӯ. ана и қолинишам нақс бисёр ҳамгулош хушрӯ 1800 сомон. иёям ҳардушам 4 болиш доранд катишон. ана қисми дигараш. ина и новинка ё зибо. и чанд сумай кабуд? 2800 сомон. шумо бо кадом материалеро ки худтон интихоб мекунед сурат чапартоен, ино тайёр карда шумода метавонанд ки доставка кунанд. 2800 гуфтена? на марҳамат, 2800 сомон. ина барои арӯсо, касе ки ина и ранго мехоҳанд ҳастай вишифкадор. и чанд сумай? 3000 сомон. марҳамат, анамхе 4 болишт кати. дута лула болишт падарка аз ин намудои қиматӣ. айнаи сери чанд сумай? анаиш 3500 сомон. бисёр ҳам хушрӯяй пеш. ино туркияна ҳамаш? ҳамашон материалҳои туркӣ будиян. ай кабуд чанд сумай?
кабут Sevimli сери oldu. ваям серишам Bale. анай кабут мана ин сери ино 3500 сомонӣ бишифкадоро ана баъд вай хамелён чанда Hamyon 1800 so'm. хамелёне ки ина бежавие ки гулои сабз дора вай 1800 сомон қисми болода бишифкадоро чанд сомон 3000 so'm. ана инҷа бошад 3000 сомон бачо ай тараф чи ина сери сабз 3300 so'm. 3300 сомон анаи моделош боло светки ҳастай рӯшанӣ кардистай намеша хушрӯ наворда хулос инаи кабут чандай нигоҳ кунед инаи кабутшам ҳастай анаи 3300 сомаш хушрӯ мана гулша хушрӯ бинед аҷоибот 3300 сомон иноям ҳамхе 3 метраи пурраян 4 ko'rpacha 4 bo'lishdi. 4 курпачаву 4 болишт мана и кабут чи чамнасини 3000. анаин 3000 сомон инаи сериёш Sevimli oldu. 3500 сомон хамелёни поён чи 1800 so'm. анаи 1800 сомон и хамелёно чи 1800 so'm. анаи намуд хамелёно диден ҳам коричневи ҳам анаин сери 1800 сомонӣ иш чи 1800 so'm. инам 1800 Bu hamyon sekası hamaş 1800 so'm bor edi. Mana kinoda maqsad доимияна анаино чандян Bişifkador. анаинам хушрӯ 2700 сомон бишифка зар бишифка дора 2700 и кабутус ё сейнимазон Bale. мана ино боша кабуту кабучаи осмонӣ ино 3500 сомон и хамелёнам 1800 анаи бишифкадоро чи кабут 7000 so'm adaş. анаин коричневи поёну кабут ино материалои турецки 7000 сомон инош чи 3800. ҳардушам Bale. анаин намудош бошад 3800 сомон и бо глинавай мана марҳамат 3800 материали ами чи материалай велюр Veyoran maqsad ki bayan. ҳеҷ намешава велюрои туркӣ Türkiyan hiç olmadı. анаин чандай вишифкадор Sevinim var. анаин 3500 сомон ҳамаш ами гуло вишифкаян мана и тур неста иамхе вишифкай хичай ишам 3300. анаин коричневи бошад 3300 сомон а и боло Bolyası 1800 so'm, xamiyasham 1800. анаин сери қолинияй болора бинен 1800 сомон инаинаш бошад хамелёнай 1800 сомон ишам хулас ҳамаи ҳамино новинка буданд метавонед дархост кунен духтаро беҳад нархҳои хубанд барое ки духтагӣ тайёр пахтош андухтагӣ ҳамаш бори хушрӯ бо анамин нарх метавонед нависед бо арзон мешава дар бораи доставка пурра хичона пурсен боқӣ саломат бошен ана инам нишон метиҳем ба тамом ино чанди Kompleks sevinim alır sonuna, in 4800 so'm, in 4700 so'm. дидед и 3500 сомон комплект и 2800 сомон қисми поёнаш 2700 сомон хоҳед аз анами модело гиред хулас бо ҳамин навори имрӯза ҷамъбаст мешавад хайр то наворҳои оянда саломат бошед.